моҳира аюи ки бекор шуда бихези хонаам дара тоза кунӣ намешавад. ин чангора ди хона бегуна нест ку хонаи худ таъмир тоза кунӣ чун мекунам. шумо ғайр аз камбудӣ мара кофта нига кор надорен? нафоридаста бошад тон мерам хонамон. ҳокая хеле авқото мехӯрем. Мешавад ягон рӯзе ки турам ош, манту хеле авқото бикунӣ? Авқотои нағз ёд бигирӣ? куҷоям авқот безеба авқоти хушро пешаи туи ман гуфта будтон ки ман ягон кора кардан наметонам. дидау дониста гирифтен маку нафоридаста бошад тон мерам хонамон. мара нигар ман тара гуфта будам ки инстаграм ҳуина ки барои чи беиҷозати ма ки инстаграм ҳуикадӣ? ҳамаи дугонаам дора ки инстаграм видео тамошо мекунам. ҳама дугонаот ки дошта бошам ман тара ҳуина ки гуфта будам дар уҷа бисёр одамо дар ту менависанд. чӣ сири ман дод мезанен? рӯзу метен ё не? мардак нигоҳ кунен чӣ қадар зани хушрӯ дорена? чӣ дар кору хушрӯгие ки шавҳараш занаш розӣ набошад? нафаҳмидам. марди мусулмон барои вайрон нашудани оилааш дар бисёр корҳо сабр мекунад. ман барои вайрон нашудани оиламон ҳама гапу кори туда сабр кардам. нигоҳ кун да оина хута нигоҳ кун. зан бояд шавҳарша ҳурмати итоат кунад. аида хушрӯтар дига ҳеҷ чизе нест. хушрӯгии зан дар ҳурмати эҳтирома. шавҳар ки розӣ бошад бадта ҷаннат метавонад.